Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин якум рақами рейтинг Магомед Анкалаев зидди панҷум рақами рейтинг Халил Раунтри рӯзи 25 июл дар турнири Абу-Даби. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Тобови ҷангори вазни сабук UFC Макс Холлоуэй оиди муҳорибааш зидди Конор Макгрегор фикрҳои худро баён кард. ин муҳорибаи вазнин аст. Конор ҳоло ҳам хатарнок аст. Ту бояд тамоман беақл бошӣ то ин ки дигар гуна фикр кунӣ. Ман хеле шодам ки муҳориба дар вазни 77 килограмм мегузарад, чунки ман тамоми лагери тамринӣ чизе ки хоҳам хӯрда метонам. Ман албатта ки трештоки ӯро интизорам. Фикр намекунам ки трештоки ӯ нест шуда бошад. Ӯ ин кори худро боз идома медиҳад, гуфтааст Холлоуэй. Хотиррасон мекунем ки реванш байни Макс Холлоуэй ва Конор Макгрегор рӯзи 12 июл дар турнири UFC 329 баргузор мегардад ва муҳориба асосии ин турнир мешавад. Чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия боварӣ дорад ки Ислам Махачевро дар ҳама мавқеъ шикаст дода метавонад. ҳозир ман дар чунин лаҳзаи зиндагӣ қарор дорам ки оиди карьераи касбии худ нақша сохтан ва пешгӯӣ кардан хеле душвор аст. Ман намедонам ки баъди муҳориба зидди Ҷастин Гейҷи ба ман чӣ мотиватсия медиҳад ки ман ин корро идома диҳам. Ман худро беҳтарин варзишгар дар ҷаҳон ҳис карда истодаам. Аз ҳамин сабаб ман 100% боварӣ дорам ки Ислам Махачевро чӣ гунае ки хоҳам шикаст дода метонам. Ман ӯро бо тариқи усул, бо тариқи нокаут шикаст дода метонам, гуфтааст Топурия. Ҳамчунин Илия оиди муноқишааш бо Ҷош Хокит фикрҳои худро баён кард. ӯ рафтори ноэҳтиромона кард. ӯ бисёри бад гап мезад. Аз ҳамин сабаб ягон каси дигарро шунидан душвор буд. бовариам намеояд ки ӯ ҳамаи ин суханҳоро бе ягон сабаб гуфта истода буд. Ту метавонӣ ки оиди рақиби худ гап занӣ, метавонӣ оиди карьераи касбии ӯ гап занӣ ва дар ин ягон бадӣ нест. Лекин ӯ оиди модарони дигарон гап мезад ва хуни ман ҷӯш зад. Миллион одамҳо моро тамошо мекунанд. Ту чӣ кор карда истодаӣ? Бахти ӯ баландӣ кард ки дар он ҷо коргарони зиёди амният қарор доштанд ва гарна аҳволи яктои мо бад мешуд ва ин аниқ ман намешудам, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, чӣ гуна ки медонед, Топурия дар пресс-конференсия кохи сафед пушти Алекс Перейраро гирифт вақте ки Ҷош Хокит оиди Перейра ва оиди модари ӯ суханҳои ноҷо гуфт. Боз дӯстон, Илия Топурия гуфт ки боварӣ надорад ки Арман Царукян ба ҷои Ҷастин Гейҷи ба муҳориба зидди ӯ мебарояд. Агар Гейҷи як ҳафта пеш аз муҳориба баромад карда натавонад, пас Царукян розӣ намешавад ки ба ҷои ӯ барояд. ӯ зидди ман ба ҷанг намебарояд. Агар як ҳафта пеш аз муҳориба ба ӯ гӯянд ки зидди Илия ба ҷанг баро, ӯ намебарояд. ӯ танҳо дар вақти вазнкамкунӣ пайдо мешавад, чунки ӯ доимо ҷангори эҳтиётӣ аст. Муҳорибаҳои ман барои UFC муҳиманд ва UFC намехоҳанд ки муҳорибаҳои ман барҳам хӯранд. Барои ҳамин ба онҳо ҷангори эҳтиётӣ дар кор аст. Ва Арман чунин ҷангвар аст. ӯ ба он ҷо омада вазни даркориро мекунад, чунки UFC ба ӯ барои вазн кам кардан пул медиҳанд. ӯ шахсе ҳаст ки ба пул ниёз дорад, вагарна рӯзи дароз шикоят намекард, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, бояд қайд кард ки худи Дана Вайт расман эълон карда гуфт ки Арман Царукян дар муҳорибаи Топурия ва Гейҷи ҷангори эҳтиётӣ мешавад. Лекин худи Арман гуфт ки агар як моҳ пеш аз муҳориба ба ӯ занг зананд, розӣ мешавад. Дар дигар ҳолат ӯ розӣ намешавад ва муҳорибаи унвонии худро интизор мешавад. худи шумо дӯстон дар ин бора чӣ фикр доред? Фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.